кумитаи амнияти миллии тоҷикистон эълон кард ки Баҳром Иноятзода раиси шаҳри Кӯлобро бо иттиҳоми фасодкорӣ дастгир кардаанд. Дар баёнияи расмие ки рӯзи 8 июн хабаргузории ховар нашр кард, гуфта шудааст ки Баҳром Иноятзода барои содир намудани ҷиноятҳои дорои хусусияти коррупсионӣ дастгир карда шуд. дақиқан гуфта нашудааст ки Баҳром Иноятзода бо ришватхорӣ, қаллобӣ ва ё кадом ҷиноятҳои иқтисодии дигар муттаҳам мешавад. Аммо дар баёния омадааст ки қабл аз ин рӯзи 27 май ронандаи раиси шаҳр Хурсандали Хуррамов ва мудири қабулгоҳи раис Фирӯз Қурбонов бо иттиҳоми қаллобӣ дастгир шудаанд. ба гуфтаи кумитаи амнияти миллӣ ҳар ду боздоштшуда зимни бозпурсӣ шаҳодат доданд ки бозсупориши раиси шаҳр қаллобӣ кардаанд. нисбат ба Баҳром Иноятзода аз ҷониби кумитаи амнияти миллӣ ва додситони кул парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. Баҳром Иноятзода моҳи майи соли гузашта раиси шаҳри Кӯлоб таъин шуда буд. Бо фармони президент Қодир Вализода собиқ раиси шаҳри Турсунзода аз вазифаи худ озод ва иҷрокунандаи мақоми раиси шаҳри Кӯлоб таъин гардид.